дар марзбонҳои Полша ва Лаҳистон як зани тоҷикро бо фарзандаш бо гумони убури ғайриқонунии марз боздошт карданд. Шаҳрванди 48-солаи Тоҷикистонро бо писари 9-солааш дар ҳудуди қитъаи марзии Лвов ошкор намуданд. Мақомоти марзбонии Украина мегӯяд, то содир шудани ҳукм ҳуввияти боздоштшудаҳо эълон намешавад. Это было ближе к вечеру, 26 числа. ин зан наздикиҳои шаби рӯзи 26 август дар наздикии мавзеи Буцеф боздошт шуд. ӯ ҳамроҳи писари 9-солааш аз роҳи ғайрирасмӣ ба тарафи Полша ва ё Лаҳистон равона буд ва дар рӯи хати марз аз сӯи марзбонони Украина боздошт шуд. нисбати ӯ парвандаи маъмурӣ кӯшиши убури ғайриқонунии марз боз шудааст. айни замон ӯ дар боздоштгоҳи муваққат нигоҳдорӣ шуда, қарор аст пагоҳ ҳукми додгоҳ дар нисбати ӯ содир шавад. мақомоти марзбонии Украина мегӯянд, ки дар давоми 6 моҳи аввали соли ҷорӣ аз 10 ҳодисаи убури ғайриқонунии марз аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон ҷилавгирӣ карданд. Украинаву Беларус бо Полша марзи муштарак доранд. Чанд соли ахир даҳҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ин қаламравро бо ҳадафи роҳ ёфтан ба Аврупо ва ироаи аризаи паноҳандагӣ истифода бурданд.